креатин метавона бадани тра зебо бикуна. либоси нав метавона ягон моҳ тра хушрӯнигоҳ бидора. хӯроке ки мехӯрем метавонем ягон рӯз зинда бимонем. вале ягона чизе ки метавона тамоми умр дар мо хизмат куна, ин илми мо аст. як бор мехарем, як бор ёд мегирем, тамоми умр истифодаш мекунем. ва ягона чизе ки моро муваффақ мекунад таҷрибаву илми мо аст. ҳаминҳоро мисол оварда мехоҳам дарси хидмат пешниҳоди шумо кунам. курси бизнеси замонавӣ ки дар ин ҷамъа шуморо полуси айнол то результат нишонтон метавам чӣ хел пул кор кардан бе ягон инвеститсия, бе ягон пули зиёдатӣ. дар ин ҷамъа шумо досту метавонед якумра. вақте шумо дарсҳоро мехарен, досту дорен, як умр истифодаш кунед, тамошо кунед. дар кадом давлате ки зиндагӣ мекунед, метавонед тамошо карда бизнеситонро сар бикунед. ва ҳама асосиш то рӯзи 21 августи соли 2025 нархи ҳамин дарс 300 сомон ки ин зиёд местад. информатсие ки ман дар ин ҷамъ метавон ҳазорҳо сомон сари ҳар кадом дарс местад. марамад 300 сомон пуле аст ки як бор шишта дар як ҷо аз худаш мекунӣ, як бор хӯрока худа тамом мешавад. вале та агар дар курс дар ҳамин илми худат аз худаш кунӣ, тамоми умр дар то хизмат мекунад. ассалому алайкум.